дар пойтахти Индонезия шаҳри Ҷакарта ки 10 миллион аҳолӣ дорад, тақозо ба таксӣ ва васоили нақлиётии хос барои занон афзоиш ёфтааст. 4 моҳ пеш ширкате бо номи Ледиҷек бо мотоциклҳои таксӣ барои занон ба бозори васоили нақлиёти ин шаҳр ворид шуд. Занони мотоциклсавори ин ширкатро метавон тавассути замимаи телефони ҳушманд ба ҷои лозима даъват кард. сокини Ҷакарта ӯ Кипративи мегӯяд, истифодаи таксии Ледичек аз автобусу трамвайҳои саршор аз мусофир ба маротиб беҳтар ва амнтар аст. дар воситаҳои нақлиёти мусофирбар ба монанди маршруткаҳо дар як ҷои танг марди зиёд ҷамъ мешавад. ман дар чунин ҳолат нороҳат мешавам. дар таксии Ледиҷек ман худро хуб ҳис мекунам, зеро ронандаи мототсикл ҳам мисли ман зан аст. ширкати мазкур ба занони ронандаи мототсикл имкон додааст ки дар ҳоли нороҳатӣ бидуни муҷозот аз хизмат ба мусофири мард даст кашанд. дар 4 моҳи гузашта беш аз 50 000 нафар замимаи Ледиҷекро дар телефонҳояшон ҷой дода аз хадамоти занони мотоциклсавор истифода бурданд. дар ин муддат наздики 2400 зани хонашин ва донишҷӯй ҳамчун ронандаи таксии мотоцикл аз сӯи Ледичек истихдом шуданд ва ҳанӯз ҳам тақозо зиёд аст. дар Тоҷикистон мотоцикл ба ҳайси таксӣ истифода намешавад, вале занон ронандаи таксӣ ҳастанд ва дар як соҳбат бо хабарнигорамон Фарзон Муҳаммадӣ ронандаи таксӣ хонум Мадина Қосимова ки дар Хуҷанд дифои вазифа мекунад чунин гуфт. асосан шароити иқтисодӣ маҷбур кард ки ман ҳамин касбро интихоб карда ронандаи таксӣ шавам. مثلا نگاه میزاجان شما کلینت های شما چه خیلی است وقتی شما مثلا آنها از یک سمت به سمت دیگر میبرید چه خیلی است مناسبتشان باشه برای آنها هم حیرت آور است این کار شما. اولش اینکه مردها حیران میشوند که راننده زن و دومش اینکه تاکسیست گفته حیران میشوند. میزاجان همش نقص معامله میکنند. اکثرا میزاجان من زنها میباشند. آنها از جای گفتگیشان به جای گفتگیشان میبرم. آنها خیلی خرسند میشوند که خیرت میخواد زنها و تاکسیستا هستند که مویا از جای گفتگومو به جای گفتگوم میبرند. شوهرم رشکین میگویند، همسایه‌ام چلو میگویند. خیرت میخواد زنها هستند. به شما رحمت. радиои озодӣ борҳо гузориш додааст ки дар нақлиёти мусофирбари Тоҷикистон баъзан мардон ва ба виҷа ҷавонон ба хонумҳо эҳтиром нишон намедиҳанд ва ҷои онҳоро танг мекунанд. ин мушкил дар Индонезия ҳам вуҷуд дорад. моҳи июни гузашта таҷовуз ба номуси як зан дар маршруткаи мусофирбари Ҷакарта интиқоди зиёд ба бор овард. мутахассиси соҳаи нақлиёти Индонезия аз астигор мегӯяд мақомот бояд вазъро тағйир диҳанд. ҳукумат воқеан кори назаррасе накард. ҳатто дар ҳолатҳое ки мусофирон аз азият шикоят мекарданд, пулис ба иқдоме қодир набуд. онҳо мебоист фавран аксуламал нишон медоданд. мебоист дар воситаҳои нақлиёт дурбин гузошта бо истифода аз наворҳои видео вазъро назорат мекарданд. албатта мақомоти Индонезия ҳам сай доранд боварии мусофиронро дубора ба даст дароранд. аз ин ҷост ки дар Ҷакарта автобусу трамвайҳои хос барои интиқоли занон ташкил карданд.